Ассалому алайкум, бародаро. Ба ҳамаатон рӯзи хуб. Имрӯз дар бораи сайти боти Capital Bot гап мезанем, бародаро. Ман чанд вақт пеша ин бота сирида будам, тарзи виводшам нишон дода будам. Имрӯз бо бародаро вивод мекунем ин бот. Бибинем ин бот чӣ хел кор мекунад, бародаро. Ин бот чӣ дорад? ин бота, бародаро, шумо метавонед депозит кунед, ан депозитотон сумтон зиёд шавад. ин бот, бародаро, пони ба бовария ина чат канал дорад ки медонед қати одамо суҳбат мекунед, мепурсед бот чӣ хеле пул вивод мекунед, чата фақат депозит мекунед, ба чат канала шурӯъ мешавад. Ина канал бо канал дорад, каналашда касе вивод карда ҳамора одамои вивод кардаам видео мекунад, мепартояд, медроем қатишон мебинед видеошона, боварии хитона бисёр мекунед. Бо джекпот дорад. Джекпотшда, бародаро, шумо 15 сум мегузаронед, дар муддати 3 рӯз ба ҳамин рандомра интихоб мешавад. Як каста ҳамин пони пуло мекафад, чанд сум ҷамъ шуда бошад, ҳамаш як кас мегирад. бот джекпот шуда медонем депозитошона, на депозит мебинем, на медонем мебинем ку чӣ қадар депозит карда мешавад. Депозит мешиқем. депозитошон, бародаро, ай 10 сума то ай 10 сум то 200 сомона. Ман 10 сумаву 100 сума шавӣ кардагим, бародаро. Ман уже ай бот, бародаро, қариб ҳамин пул ма пони қариб вивод кардагим. Имрӯз бо 20 сум дига вивод мекунам. Дар пеши хитон мебинед. Ман ай бот ба боварӣ метавонам гуфта қариб ҳамаи сума ман вивод кардагим ай бот. На, бародаро, депозити 10 сума дорад, 50 сума дорад, 100 сума, 200 сума. Ина агар бигӯем 200 сумаша ё 100 сумаша подключит кунам. Ина, бародаро, чӣ хел депозита фаъол кунем. Ина агар бигӯем 200 сума ё 50 сума, ина 50 сумаро меҷиқем. вақте 50 сомонаро ҷиқидем, бародаро, ҳоли мара интернетам камтар истода, барои дер баровардест. шумода номр мета, бародаро, иҷа номри телефон мета, номри карташона мета. Номри карташона шумо копироват мекунед, поёнишда ина ҳамаша баровард. ина номри картаро копироват мекунед, бародаро. ина рост Душанбе Ситидор медонед. Душанбе Ситидор омадем. вақти Душанбе Ситидор омадем, бародаро, ина переводи мекунем. ина Душанбе Сити по номеру картара мегирем, бародаро. иҷа дар номери ҳамун картара мемонем. ина комментария бояд дар комментарияш нера монем. Ба ина иҷа даста мира худаш дар точда буҷа худаш копироват мешавад. ина немра мегирем. ина иҷа комментария мемонем. Ба ина иҷа сума мезанем. ина 50 сомона мезанӣ, далера меҷиқӣ, отправит мекунӣ, худаш отправит мешавад. отправит шид, рост медрой, ҳамин чид фаъол мешавад. ҳамин депозит кардагиит фаъол мешавад. Ба ҳар рӯз ҳамин соате ки фаъол кардагӣ, ҳар рӯз медрои торшда меҷиқӣ, то пулта гирифта. ина 10 сомон торшдаам хеб меҷиқӣ я бор. агар 24 соат шида бошад, сума таб дар депозитот мебарад. ина анимали 8 соати дига мондагӣ. ҳардаш 8 соат пас ман меҷиқам, мегирам аяти 10 сум, аяти 2 сум. ина ман нишон метиҳам. ҳамина ҷиқидӣ на дидем, бардар нехел мешавад. ина плюс 2 сомон, плюс 10 сомон шида буд. ман дида гирифта будам. ина ҳоли бародаро ман виводоша ишон метавонем. ина чӣ хедем, ман ина иҷада 30 сум вивод кардам. ина 30 сум минус кардам, 100% пулаш омад. ина ҳоли бо боло мекунем. боло кунем.
ина бо 10 сум бародаро, ина 10 сум ман вивод карда будам. Хай бародаро, вале хела було мекунем. Ма хелаш иҷа кор кардам. Ай сайт ма полни плома гирифтагиам. Ина минус 20 сум мегирам, полни плома мегирам бародаро. Ай сайт полни ма дар плюс мерем дига дар оянда. Ма ин сайта д аккаунта кор кардам. Ай аккаунт ма вивод мекунам. ина ҳоли ба тарзи вивод шавад бародаро. Шумо да ишон метавонем. Ина главни меню медорем. ина барои пулгирӣ, ина пулгирӣ аз бота меҷиқем бародаро. пулгириро ҷиқидем, ина душанбе ситиро мегирем. ина душанбе ситиро гирифтем бародаро. мегӯяд номери картан мерем. ай душанбе сити мо номери картамона копировать мекунем, меёрем. ина карти медорем. ина иҷа номери картамона копировать мекунем. ина кадама ина иҷа меем. инҷа меем. ина номери картамона мемонем бародаро. мара интернетам бародаро бахши камтар аста, барои ҳамон дер загрузка кес. ина вақте номери картамон омода, ина мебарорад чанд сум метавонӣ гирифта. ай 10 сум метавонӣ минималн, ай 10 сум метавонӣ гирифта. ина мо имрӯз 20 сум мегирем. ина 20 сомонӣ. ина дидем бародаро, дархости ма қабул шуд. ҷавоби моро интизор бошед. пул дар муддати 12 соат пардохт мешавад. сайт бародаро максимална хушрӯ вивод кесед. 12 соат ҳам хеле менависанд. дар муддати 5-10 минут я хеле 1 соат 2 соат инам хеле ода 3 мия мегзарад. бародаро беҳад ҳамин бот беҳад боти хуба. бидроен ҳатман кор кунед. ин бот дальше кор кардан мегирад. уже як моҳ шид кор кест. дальше кор мекунад. пилодамра вивод кест. шумо метавонед ҳамин истифода бурда бидроен кор кунед бародаро. агар шумо ҳамон чине ма видеоро партоф кардам медро омадем кор мекардем, ин чин қатима уже пони пулотона мегирифтем, бо плюс мерафтем. ва иншоаллоҳ бародаро ҳамун 200 сомона шақай 50 сомонаш ҳар шоли пайваст мекунам. ҳамун дуташмонагия ҳар ша пайваст мекунам. ва бародаро ин депозитои шумо як моҳ давом мекунад. бо қулф мешавад, бо айсар бо депозит мекунем. дар муддати як моҳ шумо пони пулотона қайд 100% плюс мегирем. ин агар шумо 10 сум пополнить карда бошед, шумо 60 сомон ай бо вивод мекунед. нигоҳ кунед чанд қадар плюс 50 сум дар як моҳ. агар 100 сум пополнить кунед, шумо 300 сомон мегиред. 300 сомон дар як моҳ мегиред. 200 сум пополнить кунед, шумо 600 сомон дар як моҳ мегиред. 500 сум пополнить кунед, шумо 150 сомон дар як моҳ плюс менем бародаро. барои ҳама гуфтастон бародаро, бидроен максимална кор кунед. бот на самом деле вивод мекунад. ҳоли мо ожидан мекунем ки пулмон бия бародаро. бо дальши видеоро давом медиҳем.